ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи Knockout TG. дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайк азер кинед, мо боша видеоролика сар мекунем. пеш аз саршавӣ аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. Иёқа вақти шуморо намегирад, аммо мада мотиватсия метавад ки бо ма видеороликҳои беҳтарина пешкаштон кунам. беҳтарин дастгирита барои мо лайк мондану дар канал обуна шиданай. лайк аҷиқида боши сар мекунед. расман имрӯз ташкилоти беҳтарини ҷаҳон ҷанг миёни ду ҷанговари вазни сабук Рафаэл дос Аньос ва Ислам Махачева расман эълон карданд. ҳамин тавр Ислам Махачев ва Рафаэл дос Аньос рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 268 вомехтанд. ҷанги Ислам ва Рафаэл 3 раунда мешавад. дар ин бора худи Рафаэл дос Аньос хабар дод. ислам ҷанги 5 раунда намехоҳад, барои ҳамин 3 раунд меҷангем. ӯ бисёр гапҳо гуфт, акнун дар ҷанг мебинем ку кира мешиканад. ман барои ба октагон биромадан тайёрам ва ба фикри ман ин муҳорибаи додталабӣ мешавад. хотиррасон мекунем ки Рафаэл дос Аньос охирон ҷанги худша моҳи ноябри соли 2020 бар зидди Пол Фелдер гузарондагиак ва бо қарори доварон ғалаба ба даст оварда буд. ва акнун моҳи октябри соли 2021 ӯро санҷиши хеле вазнин дар симои Ислам Махачев интизор аст. дӯстон, шумо метавонед пешгӯии худтонро дар комментария нависед. расман ҷанговари тоҷик бародармон Некруз Мирхоҷаев бар зидди Эдкок Ҷеймс дар турнири навбатии Bellator 264 рӯзи 13 август ҷанг мекунад. хотиррасон мекунем ки рекорди касбии Некруз Мирхоҷаев 5-3 мебошад. 3 ғалаба бо қарори доварон, 2 ғалаба бо усули сабмишн. Некруз дар вазни сабук яъне 70 кг ҷанг мекунад. турнири Bellator дар шаҳри Анкасвилли Америка баргузор мешавад. ба Некруз Мирхоҷаев омодагии хуби беусеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. бигзор парчами Тоҷикистонро дар ӯ тарафи кураи замин яъне Америка боло бардорӣ. мо ба ту боварӣ дорем. Тоҷикистон ба пеш. Лоиқ Раҷабов ҷанговари беҳамто ва ногуфтанӣ ки рӯзи 13 август дар полуфинали ПФЛ бо Александр Мартинес ки як бор аллакай вохӯрда буд, бо ҷанг мекунад ва то ин муҳориба аллакай 10 рӯз боқӣ мондааст. Лоиқ Раҷабов худи ҳозир ба машқу тамрин ҷиддӣ аҳамият дода истодааст. хотиррасон мекунем ки дар ҷанги якум доварон ғалабаи 100%-и Лоиқро аз дасташ кашида гирифтанд ва ин ноҳаққии доварон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла Инстаграму Ютуб баҳси зиёдеро ба миён овард. умедворем ки ин дафъа шери нари тоҷик бародармон Лоиқ Раҷабов дар реванш бо Александр Мартинес дастболо мешавад. ба Лоиқ Раҷабов омодагии хуби беусеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. шумо дар бораи реванши Лоиқ ва ҷанги навбатии ӯ чӣ фикр доред? оё ин дафъа Лоиқ мезанад ё ки бо доварон ғалабаро ба Александр Мартинес метан? фикротонро дар комментария ҳатман нависед. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношро лайк мемонам. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ҳозир боша подписатсия кардану лайк аҷиқиданро фаромӯш накунед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. раҳмат ки моро тамошо кардем. хайр.